Салом. Ҳозир мерем ҳамсӯҳбат мешавем бо Фатлои бозингари дастаи Истиқлол ва Дилшод Восиф бозингари дастаи Хуҷанд ва пурсон мешавем ки рӯзи 3 апрел чӣ гуна бозӣ мешавад. Салом фаҷон, корунас. Салом дӯстоҷон. Соз корофо муборак шавад. Хуҷанд гашти. Пеш аи бозӣ шумо бой додагитон кати Истиқлол суперҷом да бой додан. Ака и бозӣ димтон чӣ қадар тайёритон, чӣ нагон, чӣ навигари аст ки чӣ хел фикрҳо чӣ дорем? Ай бозӣ бой дода медонем ки севнум бой додем, хеле футбол аст. Мегузара. Ака тайёрӣ дар ин бозӣ тайёрӣ сахт, барои ки дар ҷоми Африка Хуҷанд якум рӯбар омада, барои ки тайёрӣ хуб дидем ки хуб баромад ки ба дастаи Истиқлол. Ғолиб барои мо. Суперҷомда шумо шикаст додем. Хуҷанда агар хато накунем. Суперҷома гирифтем. Шумо ба ҳамин боваритон аст ки дуюм борам шумо шикаст мекунед Хуҷанда. Русти гап футболаи бозӣ хеле сахт мешавад барои асли Хуҷанд тамом рози сахта барои ки Кубок Африка дар Ҷопаи омад. Хеле бозигарон ҳама тайёранд барои бозӣ. Мо кӯшиш мекунем ки ғалаба кунем ва чӣ хеле ки дев бозӣ пештара боварид дар бисёр балечик омад. Чанд ка ки балечик бисёр шавад, мо футбол хушрӯ мешавад. Мо футболистон кӯшиш мекунем футбол хушрӯ мекунем. Ҳама барои ғалаба бозӣ мекунем. Дастаи Истиқлол фақат чӣ бозӣ ки дар пеш аст, фақат коре мекунем ки барои ғалаба бозӣ. Муддати ҳозе ки 10 сол дар Истиқлол бозӣ кардӣ, 10 сол дар Истиқлол бозӣ кардӣ. Хуҷанд бозидорӣ кардӣ. Хуҷанд чӣ хел ашушения, чӣ хел одамотро мегам пасе, чӣ хел яке аз ҷода буд кати нападаш ки яки падачота Фатлоев мекард. Ози чӣ хел ки даи як нав ду мош се мош ба фикр агар хато накунем ки бозӣ кӯси дар се мош. Хай даста ки чанд сол бозӣ мекунем медонем гуҷо дави гуҷо надай гуҷо пас кан ҷо ҳама Фатло медонад гуҷо мада пас я гуҷо пас накя ай команда нав аст. Хай бозӣ мекунем ҷада ҳар надо. Фатлоҷон хато накунем яке аз беҳтарин дӯстите ҷураит яке ки аз вақти хурдӣ катиш калонш бозӣ мекардем футбол. Дилшод Восиф кати шумо заку против ки ҳамдигар бозӣ мекунед чӣ хел хай чӣ мешад ама ҳамин ҳайронам мисда. Якум бори нест оже шумо дуюм бозӣ мешад ки шумо бозӣ мекунед. Якум бозӣ ки суперҷом буд озе якум Африка мешад дуюм бозитон. Рости гап вақте ки мо бозӣ кати Хуҷанд доштем, мо одат кардем на Дилшода фақат пас тем ки Дилшода пеш бозӣ мекунад. Вақте ки мебинем ки Дилшода дига команда бозӣ карда барои мо ҳеҷ чиз нест да одат кардем ба ин чиз. Ба фикри ман мо хеле аз ин хишта ки Дилшода Истиқлол рафт так ай командаи мо лично ман худам Дилшод Восифа мо ки Дилшод 10 сол 12 сол ҷураем ҳисоб мекунем яке аз бозигарони беҳтарини Тоҷикистон барои футболи тоҷик бисёр кардай барои забони Тоҷикистон бисёр чизо кардай. Ман бовар дорам ки Хуҷанд Дилшод ёрдам мекунад бозӣ кати Хуҷанд бозӣ мекунем. Мо фақат аз Дилшод метарсем ки Дилшод ягон гол назанад. Инам харӯз шуда дар ҳиҷ асти хай чӣ хел ози фургу чӣ хел бачо кади чӣ хел рафта омад чӣ хел дадри Хуҷанд. Оз Хуҷанда шумо машқ мекунед фақат ё ки дар шаҳре? Дар шаҳре. Дар шаҳре? хеле ки дар дастаи Истиқлол рафт омад метавонем бачаҳо хати шӯхӣ мекунем механдем. Дар дастаи Хуҷанд ҳам мехелай. Ҳама бачаҳо ягон вай камулӣ надорад. Чӣ хеле ки дар Истиқлол фақат Фатлоиро механдем. Дар оҷо ҳам хеле бачаҳо ҳастанд. Тиам дар нападаиши Дилшодам дар нападаиши яке ҳам момент шаyd ки ту дар центр бошӣ Дилшод го пасе ки ту овоз ҳама вақт дар як се сар мемонад ки ту пасти тарафи Дилшод дар хито гол зада чӣ мешавад? Мешавад хеле барои ки мо чӣ хеле одат накардем ки Дилшод рафта барои ки Дилшод 3-4 мош дар команда рафтаги барои ҳамин мумкин хеле ситуация мешавад барои ки Дилшод агар дод зана ман нагида мумкин пасти мешавад. Ҳамин кати Фатло ҳозир яке шумо ту нападаиши Хуҷанди ӯ нападаиши Истиқлол. Гоҳе ки Фатло як гап гуфта агар хато накунем гуфта ки агар ки гуфт яке ман гуфтум дод зана Дилшод гум ки пасте го Фатло го чӣ хел серан одан реаксияш дар муддати 10 сол мондаги ки серан пас медод падачаш мекард. Яке ҳам падача ту дакна ту рафта тарафи баротар Истиқлол гол мезанӣ? Не. Барои ки Фатлоро фреб кардем. Барои чизо фризаде Фатло гуфт ки яки хай гуфт ки агар ки моро пирса гуфт ма метим пас гуфт барои ки мумкин яки хато кунам да барои ки овоз дар гӯшиш дага серонсе ҳаста. Ман чизо пасява дегу хай Фатло мебахша. Гол намезад.
усина кор карда тренер шумо усинами ганят кареса гуфтва ки чиз бо аммо чизи ки шумо результати нақстен бо насиб иншоалло. О, да бозӣ бояд результат нақдем шумо ки барои ки якум бозӣ мо бой додем. Хайф, барои ки дим бозӣ бояд мо бубурем. Лек шумо мафека якум бо хуҷон. Ҳам мумкин пай қадам ки боша ки афека якум бо. Так, пой қадам буд ки 2 сол набуромада, пой қадам буромада. Хайр худо насиб боша. Мегӯям татайро чиқар тайро. Тайро дида аз ай бозии куб суперкубок тайро сахтара барои ки бозии якум бозӣ мездарем дастаи Истиқлол мо ҳама медонем ки барои мо чиқар муҳима мо шоҳем барои се очко бозӣ мекунем бозо ҳама тайёрам барои бозӣ мо ба фикрам бозии хеле хуб мешавад барои ки дастаи хуҷанд ки бозӣ якум бойдем боз кӯшиш мекунам ки дима барана доказат кунам барои ами мо дубора хитар мешавад мегӯям ҳами акха ҳама медонӣ раг мана медонам як худам ҳама мухлисон ки ҳами Истиқлол яке аз команда беҳтарини Тоҷикистон аст ҳам вақт ҳамчи команда Тоҷикистон ҳамаро шикаст додагӣ афекада чӣ рост гап дастаи Истиқлол чӣ хеле гуфте дастаи фурқоти дар Тоҷикистон барои дар Африка ҳама дастаи Истиқлолро мешиносанд ки фурқота барои ду бор мо финал биромадем 2015-2017 кадом команда да бой дода гуфте 2015 ҷахор да бой додем Малайзия чемпиони Малайзия 17 чемпиони Ироқ да Алфорс да барои ҳамин хайр мо кӯшиш мекунем ки дар бозие ки ҳозир бо дастаи хуҷанд аст чӣ ки мо соли ки ами аввали сол ки мо тайёрӣ дидем ҳамаи ҳамаро нишон диҳем ва бозӣ хеле вазнин мешавад 10 сол дар команда Истиқлол бозӣ кунед хатона ҳами команда рафти ягон душворӣ қинтхе одам чӣ хеле серон 10 сол дар як ҷой ки буд шавру шӯхӣ шавру пайско то мерафтед чӣ хел як айхонатона ба фикрам бисёрта команда катидем ҳами чӣ хел дар шушен чӣ хел рафтан ай команда хеле душвор аст шен рафтан қизиқ меши серано дар 10 сол бозӣ мекунед яке мерид ким чхеледа барои ки ҷавоб доданам набудам 2-3 бор шефа гуфтам баъд хай ҷавоб додам мақсади рафтани та Истиқлол мақсад дар дастаи хуҷанд рафта баромад карда Африкаро бадон бардоштан шумо ҳами значит teda ами ози ки дар Африка муддати як сол на 4 моҳ меша 4 моҳ меша хай иҷа ҳаста ки зайна панимай ҳаст ҷе пасто чӣ хел одамое ки ям teda падача мекард ё гӯза падача мекард чӣ хел ям хай созак кам аёли серано валки оҳиста ҳамаш мешавад камтар аст и чанд қа вақт дар кора муддати 2-3 моҳ аст ки бозӣ кунӣ зайна панимай баъд мешавад ҳами Истиқлол бозӣ мекуна 70 минут 65 то 75-73 минута бозӣ командни бозӣ аст баъд чӣ ба ҳами охирон дақиқаи охирда бепас бозӣ меша ҳар касе ки ҳами бозигари Истиқлол мехоҳад худаш гол зана ҳамин савол ҳамин чиз дар мобайли омадагӣ худ медонед барои чӣ ҳамин кор меша фақат барои ҳамин тамошо мекунед бозӣ пас якум тайм тамоша фисо ҳам аз ӯ дуюм тайм дам 75-72 минута мешаву уже ҳар кас мумкин ягон мукофоти ҳалол метавонад 20 минути охира кадом гол мезана ё ягон хай ман намедонам дам як савола ҷавоб медиҳед Шаҳрзод ҷон не рости гап ба фикри ман аз ҷиҳати ҳаста ки вақте ки агар дар ҳамин дақиқаҳои 70-80 агар ҳисоб 1-1 ки 0-0 боша футболбозон пас бозӣ мекунанд вақте футболбозони мо ҳаматарафа мебинанд ки мо 2-0 бурдастем ё 3-0 бурдастем ба хай ҳар кас кӯшиш мекунад ки чон гол бизананд чӣ хеле хай инқадар мухлис мебинанд инқадар одамон дар телевизор тамошо мекунанд барои ҳамин хай кӯшиш мекунанд аи хелгири тренери мо ба мо хеле чизоро вай намекунад ёд наметавонад барои вай мегӯяд то 95 дақиқаро фақат бояд шумо пас ва барои команда бозӣ кунед барои чӣ дар зборниҳо бисёртар бозигарои Истиқлол интихоб мекунанд команда Истиқлол чӣ хеле ки ҳама медонад команда қуввати Тоҷикистон да вақте ки ёшо чанд ки худшон нишон метаванд Истиқлол кӯшиш мекунад ки бозигарои зура ҳамаша дастаи худша бигира барои ки мо дар Кубок Африка бозӣ мекунем мисол дар Лига Чемпион бозӣ кардем дар квалификатсия барои ҳамин дигар футболбозони ёштар кӯшиш мекунанд ҳамин Истиқлол гузарон бозӣ кунанд худшон нишон метаванд барои чемпионата барои ҳамин дар мо ҳам бисёртар барои национални сборни ки бозӣ мекунем ки молодёжи сборни бисёртар футболбозои мо раҳмат Фатлоҷон барои саломат бошед хайр ҳазор раҳмат Шоҷон